Ассалому алайкум, бародаро. Баъзеҳо ай пишти арӯс шуда ҷуръотон ай пеши мошин мефурорен. Ин арӯси ма дар қафо шудагай, ҷураи ма дар пеш. Ҳеҷ вақт барои арӯс шуда ҷуръатон ай пеши мошин нафуроред. Раҳмат, акае, раҳмат. Ман фахр мекунам. Оли дар сториса мебинам, душмано месӯзанд. Ман фахр мекунам, ки ту оли дӯст дорам, акае. Олиҷон, фуро. Э, ак шӯхӣ дор. Фуро! Пеш давиши. Садареғо як рафиқи бо вафо пайдо нашуд, пайдо нашуд, э, пайдо нашуд. Мекунем, Усмон, ба дарди ту даво гуфтандуле. Меҳнат мекунам дар хунукӣ, тай боронда тар мешавам, қиртиқтар мешавам, видео съёмка мекунам. Охи ту ки тамошо кардӣ, чӣ ба лайк, чӣ ба ки лайк намемонӣ? Охи лайк.